ассалому алайкум мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Саудо ТВ, мардуми ғариб. Ҳама каса хубанд ҳинҷен. Ирӯз 25 август соли 2024 1000 рубл 115 сому 50 дирам ирӯза наворда ҳастай. рости якчандта мошинаи нав қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. шумодан замин боша, мошин, хона, квартира, технико, бачаҳои азиз, дар ҳамин рақамҳои 9990 WhatsApp рӯй кунем, суратҳоша рекламаш мекунем. ирӯза наворда маркаи Toyota Belta дорем, Toyota Mark Zio ҳастай, Hyundai Solaris ҳастай, Daewoo Nexia ҳастай, Mercedes-ҳои Sprinter ҳастай 2 дона, Mercedes C-Class ҳастай, ВАЗ 21099 ҳастай, Caravani Простой ва Vectra B ҳастай. Бо диққат тамошо кунед. ҳамин навори Саудо ТВ-да лайкҳоро бачаҳо по-братски бизанед, дар канали мо подписатсия кунед, эълона мо сар мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин мошини фурӯшии имрӯза. 53000 сомонӣ Mercedes Benz Sprinter Простой, хатсайри 41 такси задестай дар ноҳияи Рӯдакӣ. айни ҳол мошин қарор дорад. соли баромад 2000, 53000 меган, дизелни 2.7 механика моторш. ду WhatsApp дора, ахираш 989 ёки ахираш 769 WhatsApp ҳардаш кор мекунад. прямои дастӣ ёки Тоҷикистонам занг занед. мотори 5тагӣ мега, масъала расход надорад. дар хатсайри 41 кор кардестай, балоно нав, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. касоне ки таксизан ҳастанд, ина марҳамат занг занед, ҳозир рафта бихаред. 53000 муомила дорад. дуюмин мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Astref Caravan ҳастай ки универсални солиш 1995 сол, Caravani Простой, шаҳри Исорда 34500 меган. ин ҳамин мошин ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. бензини газ, объёми 1.6, коробкаш механика, краска тозаака дӯстон, дискои фасон, балоно средни, идеални состояние. як мақсад айб дора, камтарак краска, айдари ақиби пассажир хестагиай дастурат маълумай меган. хай ҳамин қахол ҳасти гап. 34500 муомилаи хубам дора. занг бизанен, WhatsAppшон 9898 айёми канали мо Саудо ТВ муроҷиат кунед. мақсад сезони караванай ҳозир айни ҳол камтар зо гармай, ба ҳам хотир камтари мошино қиматтаракан. WhatsAppшон занг занед, маъқул бошад бигиред дӯстон. сеюмин мошини фурӯшӣ Mercedes Delfin ҳастай ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, соли баромад 2008 сол. ана Mercedes, мана Mercedes, 120000 нархш. ана ҳамин мошинча дарҳол бояд савдо шава. дизелни мотори 2.7, коробкаш механика. WhatsAppшон 989 ахираш +1 хатия ёки 555 ахираш 69 WhatsApp дорам. 20 ҷои нишаст барои таксӣ. расход 10 литр. моторш 5тагӣ. айбаш нестай. айчо снимат кардагиай. ҳуҷҷато то охири сола 4 балони нав па нав. мошинча хулас ба талаботи худ ҷавобгӯ ҳастай. алиш ба хона мешавад. ба хона ҳам алиш мешидай, хонаи заминӣ. ҳамин WhatsAppда кадом вариант маъқулай пешниҳод кунед. лайкҳоро по-братски бачаҳо бизанед. чорумин мошини фурӯшӣ Mercedes Benz C-Class солҳои 1999. ана морда, мана морда, краска тоза. душанбеда 60000 мега, савдои хубам дора. бензин газ, объёми 2, коробкаш механика.
любителои мерседес ҳамҷа ҳастен, тамошо кеста бошем, бигӯен ки мо ҳамҷа тамошо кестем. ина салон латта тоза хушрӯ, мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонои зур, краска тоза, состояние мошин нахаду, айни ҳол дар Душанбе мошин гаштестай. касоне ки хона, замин, мошин чизе роӣ мекунанд, видеонавор карда роӣ кунем, видеонавор карда суратҳои тоза гирифта роӣ кунем, рекламаш мекунем. нашоти С-класс муомила дора, савдо дар назди мошин дар Душанбе 69 000 бо муомилаи хубам дора. касоне ки мерседес хар ҳастен, ина када занг бизанен, бирен ҳозир рафта харидориш кунен. панҷумин мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли бароиш 2002, Душанбеда 12500 сомонаш мегӯям, муомила дора. бензини холӣ, объёми 1.6, коробкаш механика, ҳолати хуби техникӣ. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллон нав, салон 014. мошин аяму аввал мега як даст гаштагиай, ҳуҷҷату тамом шудагиай. моториш 1.6, инжектор, коробкача механика. состояние хуби техникида қарор дорад. Душанбеда 12.5 савдо мешавад. фақат дӯстон, касоне ки конкретни 99 хар ҳастен, ҳамун нафаро 4-6 рақамошай ахираш метонен прямои ҳозир занг бизанен, бихаренша. ҳамин навори ҳамирӯза 5-6 мошин савдо мешавад, иншоалло ба дастгирии шумо. шашмин мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Toyota Belta ҳастае ки краскаи сафед, Toyota Belta 2007 соли баромад. айни ҳол дар ноҳияи восеъ мошин нахаду гаштестай. 67-аш меган, савдои хубам дора. ин мошина бинен мордай фасон 67 000 савдо дора. бензини холӣ, объёми 1.3, автомат хати, беҳад камрасход мошинча. рақамои 6017 ахираш занг занед. мошинча состояние зверай мега. безключавой доступ дора, старт стоп дора, баллон дисково нав, монитор Android, кондиционер ях. харидори серьёзни бошӣ, агар мақсад конкретни белтахар бошӣ, 6017 ахираш номеро прямои нам метонен ҳозир занг бизанен, касоне ки белтахари ҳақиқӣ ҳастен. просто дӯстон беҳуда зангават ка мошинфурӯшора нороҳатшон накунед. мақсад мода бисёр муроҷиат мекунанд ки просто намехаранд, занг мезананд, мекушанд телефона. ҳафтумин мошини фурӯшӣ, ҳамин навори мо имкон дошта боша як 600-700 дона лайк бигира. навори баъдина аз рӯи комментария мақсад кадом маркаи мошин дар коммент боша, ҳамора пони зубор мемонем ша, ба шарте ки 500-600 лайк бигира. Toyota Mark Zio, соли баромад 2009, шаҳри Душанбе 85000 сомонӣ, муомилааш қатъиай. Mark Zio-и 85000-ара фақат ай канали Саудо ТВ меёбем. бензин, газ, объёми 2.4, автомат қатъиай. 92-92 ахири номерошай, дасти прямои ҳозир занг бизанед. дискҳои фасон, краскаи тоза, без трешина, краскаи сафеди хушрӯ, автоматика, дастӣ занг занед. мошинча дар ҳолати хуб айни ҳол мебошад. салон беҳад тоза, ҳуҷҷату тамом шудагӣ. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. ба телефон савдо накунем бачаҳои азиз. ҳаштумин мошини фурӯшии имрӯза, Daewoo Tico ҳастае ки соли бароиш 1995, 25000 сомонӣ. Tico, ана Tico. ҳама медонад ки мақсади ра ҷош ҳамин тарафҳои шаҳри Тӯлусинзодар Гарай, уҷа бисёр ҳамин мошинҳо ҳастанд. бензини газ, объёми 08 қатъиай, коробкаш механика. ватсапшон 1188, айёми канали Саудо ТВ занг занед. мошинча нахаду, газ дора, магнитофон, колонка, соли чихол, полик дора. хулас мошинча созай. состояние мошин хулас соз, ҳама тарафа қонун қоида. мотор, коробка ходовой ҳама қоидавӣ, чотка мошинча, 25 та муомила дора, занг занед. нӯҳумин мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Hyundai Solaris ҳастае ки мошини зур, камрасход, ира талаботш беҳад бисёрай. ана ҳамин
гуфтиам мардак барзаго бояд чӣ дарҳол савдо шава. соли барош 2015 беҳад солшам нав мурдай фасони зур атлични мошинча 61 душанбе 10 мошинча дарҳол бояд савдо шава. бензин газ объёми 1.4 коробкаш механика краска тоза салон тозакай балоно зур хӯрад. срочно сум дар кор шидай то пагара ягон чи дига бу арзон мекунем касоне ки мехаранд. полни краска ходовой мотор коробка ҳамаш 100%. мақсад ки мошинча ба талаботи худ ҷавобгӯ ҳастай. 61 савдои гизала дорад. лайкора бачаҳо бизанен, дар аммо комментария нависен аз куҷо то чанд сумаш шумо мошин дар кор. навори баъда тамошо мемонем иншаллоҳ. фақат па братски ми навора падилица кунен акора дастгир кунен ҳамин мошино савдо шава. даҳумин мошини фурӯшӣ дӯстони азиз Vectra B дути ҳастай ки 37,000 сомонаш меган. соли баромад 2000 сол. 2000 сола шумо дар 37,000 мехарен дӯстони азиз. Vectra B шаҳри Хуҷанд 37 бензини хӯлӣ объёмаш 1.6 коробкаш механика балончаҳо тоза. мошинча объёмни 1.6 16 клапана мотори вагон дуд буд намекуна ҳуҷҷат надорад савдо дар назди мошин. мошинча айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. ҳай маълумоти пурраша ҳамин рақамҳои 9009 да ватсап доранд. ҳозир занг бизанен маъқул боша рафта харидориш кунед бародар азиз. 37,000 да ҳамин ду тира метавонед дӯстон харидорӣ кунен. фақат ки беҳуда занг назанен. ҳамин қанавор кардем баъри шумо ростӣ ҳамин қа мошин мақсад ёфтем мошинҳои тозаша. навори баъд на худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад тамошо кунен. номерҳо барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе боша агар дар ватсап 9097 рӯй кунед рекламаш мекунем. хӯшай ҳаматон пабратски наворда як бор дига лайк занен. ҳамин 70-75% ҳаматон меҳмонем бародар азиз. ва медон мера 70-75% ҳаррӯза меҳмон ҳастен. подписатсия кунен подписатсия навори баъд на хонаҳо мешава. майли хай бачаҳо азиз.